салом азизонам, моҳпайкар Юрова ҳастам, ҳунарманди театри ҷавонони ба номи Маҳмудҷон Воидов. Дар дасти ман як китоби аҷибу ҷолиб аст, ки ном дорад «40 қонуни ишқ». муаллифаш Алиф Шафақ. ва ин китобро ҳоло барои шумо азизонам мо яъне китоби аудиоӣ карда истодаем ва фикр мекунам ба ҳамаи шумо ҷолиб мешавад шунидани ва ҳис кардану яъне ана ҳамон ҳолатҳое ки дар ҳамин китоб ҳаст тамоми вуҷуди шуморо фаро мегирад. Чун ман ин китобро як бор не ду бор хондам, якеаш ба забони русӣ ва алон бо забони тоҷикӣ хонда истодам, ки онро маркази хират чоп кардааст ва ба шумо тавсия медиҳам, чун ин китоб вақте ки мехонед 40 қонуни ишқ фикр мекунед ки дар бораи ишқу муҳаббати марду зан аст. Не, ин гуна нест. 40 қонуни ишқ дар бораи муносибати одамон, яъне муносибат ба ҳамдигар, ба дӯст, ба зан, ба фарзанд ва ҳар як дастуре ки дар инҷо ҳаст, 40 қонуни ишқе ки аст, он аз номи Шамси Табрезӣ, дарвеши хеле чӣ гӯям ба шумо, ки тамоми дунё ӯро мешиносад. ва вақте ки ин китобро хондам, дарк кардам чӣ қадар мо бояд нисбати ҳамдигар меҳр дошта бошем, чӣ қадар мо бояд ҳамдигарро дӯст дорем, аз калимаҳои бад, аз суханҳои бад, аз рафторҳои бад дур бошем. мо бузург нестем, бузург худованди мо ҳаст ва дар ин китоб ҳамаи ин гуфта шудааст. ва гуфтанӣ ҳастам ки ҳатман ин китобро хонед ва худи шумо дарк мекунед ки ин китоб чӣ қадар аз меҳру муҳаббати зиёд аст. дили худро пок нигоҳ доред, рафтори худро пок нигоҳ доред, сухани худро пок нигоҳ доред. боқӣ худо нигаҳбони ҳар яки шумо бошад.